азам дар бораи ҳамин идеяи худатон омода кардани ҳамин пойафзол дар худи Тоҷикистон камтар маълумот медодед? чанд вақт пеш фикр кардам ки ва фаҳмидам ки дар Тоҷикистон якчанд цех гӯем корхонаҳои хурде ки бо истеҳсоли пойафзол машғуланд. хатогии онҳо дар он буд ки онҳо бо замона ҳамқадам набуданд, яъне ки он чи ки имрӯз ҷавонон мехоҳад ҳамонҳоро истеҳсол намекарданд ва ман ба худ хулоса гузоштам ки якум мерам бо ҳамон цехҳо маслиҳат мекунам ва яъне корхоначиҳои хурд ва мегӯям ки маҳз ҳамин дизайн, ҳамин намудҳое ки ман ба онҳо пешниҳод мекунам ҳамонҳоро барои мо истеҳсол кунанд. хулоса ки ба якчанд корхоначиҳои хурд рафтам, онҳо розӣ шуданд ва як бренди худро ташкил кардам дар аввал ки бо номи худам, яъне Азам, нақшу нигор карда шуда буд, боз дар болояш бо забони хориҷӣ нависта шуда буд my favorite shoes, яъне ки пойафзоли дӯстдоштаи ман. ва чунин сар оғоз шуд яъне фаъолияти ман. шумо чӣ хел муайян кардед ки чунин пойафзол масалан харидор метавонад дар бозор пайдо кунад? мисол вақте ки ман нав корро шурӯъ кардам, ман ба Хуҷанд рафтам ва ана ҳамин дизайне ки айни ҳол дар даст дорем, мо ин дизайн ҳаст англисӣ ва Оксфорд ном дорад. Оксфорде ном дорад. дар коркард буд ин дизайн ва ман махкул шуд ва ман гуфтам ки маҳз ҳаминро барои ман истеҳсол кунед. ва онҳо айни ҳол ана ҳамин дизайнро аз аниқтараш аз шаҳри Бӯстон, дар он ҷо як цех аст, аз ҳамон ҷо ба ман роҳӣ мекунад. бо баробари ин имрӯз мо аллакай корро дар худи Душанбе сар кардем. дар ин ҷо мо се ҷавон, ман, Далер ва Фарҳод, як ҷавони дигар, корро аллакай оғоз кардем. онҳо нисбат ба он цехҳое ки нисбат ба дигар цехҳо аллакай бисёртар пештар рафтагӣ ҳастанд. ва онҳо мо имрӯз зиёда аз 16 намуди пойафзолҳои тирамоҳона гӯем, тирамоҳӣ, пойафзолҳои тирамоҳиро аллакай имрӯз бароварда истодем. бо баробари ин имрӯз чи аст, мо пайдарпай мекӯшем ки намуди пойафзолҳоро зиёд кунем, барои он ки ҳама хоҳиши худро дорад. бисёр як кори мушкил аст рости гап фаҳмидани он ки мардум чӣ мехоҳанд вақте ки гап дар бораи пойафзол меравад. таваҷҷӯҳ чӣ хел аст? аллакай муроҷиат мекунанд? мо дидем эълонои шумо аллакай дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар интернет ҳаст. муроҷиат чӣ хел аст? бале, бо фурӯши гӯем ки пойафзолҳо худи ман зич ҳамкорӣ дорам. айни ҳол акнун мо дар ҳамон зинае ҳастем ки бояд аввал худро нишон диҳем. худро нишон диҳем ки умуман фаҳмонем ки пойафзоли тоҷикӣ ҳаст. ва имрӯз аллакай ман зиёда аз 1 сол аст ки бо ҳамин кор машғулам. одамое ҳастанд ки мисол 6 моҳ 7 моҳ пеш аз ман пойафзол харида буданд. онҳо ба ман раҳмат мегӯянд. чармаша чӣ хел пайдо мекунед дар ин корхонаи наве ки дар Душанбе гуфтед се ҷавон ташкил кардед? мо ҳам аз ҳамсоя давлатҳо мебиёрем, яъне ки Ӯзбекистон, ҳам дар худи Тоҷикистон истеҳсол мекунанд, аммо зиёдтар мо аз Русия ва аз Русия мебиёрем ки истеҳсоли Италия ҳаст. азам чаро шумо то ҷое медорем як нафаре ки хатмкардаи бахши журналистика ҳастед рӯ овардед ба пойафзол, умуман тиҷорати пойафзол. телевизион ҳам кор карда будам, айни ҳол низ дар ҷодаи рӯзноманигори кору фаъолият дорам ва фикр кардам, ба хулосае омадам ки ҳамон чие ки имрӯз ба пойафзолҳои тоҷикӣ гӯем намерасад, хайр хоксорӣ нашавад, ҳаман ба фикрам дар худам дорам. ва фикр мекунам ки вақте ки мо зич бо ҳамон корхоначиҳои хурд ҳамкорӣ мекунем, ин дар оянда ба мо як самараи хуб медиҳад. ҳоло бештар фурӯши пойафзолҳоро тавассути интернет ва боз кадом роҳҳо бароҳон аҷбуд? роҳи якуме ки ман сар кардам ин ҳамон буд ки аз ҳамон корхоначиҳо гирифтам пойафзолро, овардам ба шаҳри Душанбе ва пешниҳод кардам ба мардуми оддӣ.
баъзе онҳо писанд омад гирифтанд, пӯштанд, махлул писанд шуд, барои одамое ки гирифтанд, барои фарзандашон боз хариданд, барои падарашон хариданд. Ин якум роҳаш буд. Роҳи дуюмаш ин ба мағозаҳо бурда гузоштанд, яъне ки онҳо имрӯз ягонтаи онҳо ба мо бо пули нақд намегиранд, ба ҳамаи онҳо бурда мегузоред, кай мефурӯшанд, баъд ҳарчанд ки шумораи инҳо низ кам аст ҳозир, шумораи мағозаҳо. Ва мо ҳамин чанд рӯз пеш аллакай дар интернет низ кори худро шурӯъ кардем. Айни ҳол мо ҳоло сайте надорем ки ба ҳамаи талаботҳои интернет магазин гӯем, интернет мағоза гӯем ё ки ҷавобгӯ бошад, лекин мо дар ҳамин самт аллакай ҳозир кор карда истодем, то ки дар интернет низ фурӯши пойафзолҳои тоҷикиро баромадем. ҳоло шумо танҳо пойафзоли мардона омода мекунед, яъне барои занон интихоб нест? Бале, мо рости гап ман аллакай фаҳмидам ки дар Тоҷикистон қариб ки пойафзолҳои занона бо кожа, бо чарм дида намешавад дар бозорҳои мо. Бошанд ҳам кам ҳастанд ва сифати кожаашон паст аст. Ё бошад ҳам дар ҳамон мағозаҳое ҳастанд ки бисёр қимат ҳастанд, барои он ки аз дигар давлатҳо мебиёранд. Мо дар ин самт кор кардани ҳастем, аммо ин боз ҳамон гап дар сари ҳамон аст ки дизайн, боз дар сари намуд. Барои он ки ҳеҷ хеле ки худатон аз ман хубтар медонед, ба фикрам занҳо бисёр нозук ҳастанд дар вақти интихоб кардани пойафзол. арзишаш аз пойафзолҳои чармие ки дар бозор аст то куҷо фарқ мекунанд аз шумо? Барои мисол як пойафзоли одиро бо чӣ қадар маблағ харид кардан мумкин аст? Хуш, аввал бояд инро гӯям ки мо ягон вақт бо чармҳои сунъӣ кор намекунем ва барои худ мо ҳамин хел мақсад гузоштагӣ ҳастем ки бо чармҳои сунъӣ кор накунем. Аммо вобаста ба чарм, ба сифати чарм, пойафзолҳоро дар худи Тоҷикистон аз 100 сомон то 500-600 сомонро сохтан мумкин аст. Ва ҳамон пойафзолҳое ки имрӯз дар бозорҳо мисол ба нархи, агар сифати хубашро гирем, ба нархи 1000 сомон ҳам ҳастанд, 1500 сомон ҳам ҳастанд. Ва ҳамон пойафзолҳое ки ба 1000 сомон ба фурӯш мераванд, мо метавонем ки бо ҳамон сифат, аммо ба нархи 500 сомон ёки 600 сомон, нисфи маблағи. бале, дар нисфи маблағаш онро ба мардум пешниҳод кунем. ба ҳар сурат азам шумо дар шароите корро шурӯъ кардед ки буҳрони иқтисодӣ аст ва бисёр соҳибкорҳо ҳам аз он шикоят мекунанд ки дар ин шароит кор кардан барояшон бисёр мушкил аст. шумо ҳам аз он наметарсед ки шояд худо накунад муваффақ нашавед, шояд коратон пеш наравад? Вақте ки зимистон мешавад ва шумо пойафзоли зимистона надоред, шумо бояд ки онро харед. Новобаста аз оне ки афсӯс имрӯз дар қариб ки гӯем дар тамоми дунё буҳрон аст, онро харед. Ва барои ҳамин ҳам мо мақсадро гузоштем ки то дараҷае ки метавонем нархи онҳоро ба мардум дастрас кунем. ташаккури зиёд аз ман барои ин ки ҳозир шудед ва як суҳбате ҳам бо мо дар робита ба оғози коратон анҷом додед ва бароятон муваффақият мехоҳем дар ба шумо низ ташаккури зиёд.